сомон падарка нафари мега ки ина бози махинаtsiya дорад. Ҳамин билет гирифтан наметони браҷон. Бидро комментарияша пака бидро падилица история ки ты бая падилица бая комментария соҳиби мошин мешавӣ. Шоҳ-ҷоиза Cadillac GMC, шоҳ-ҷоиза хонае ки любой кас орзу ҳавас мекунад. 4 таи дига BMW FC муддати 24 соат кадом нафаре ки билет мегира болои анем Cadillac GMC 100 000 сомон падарка. Болои 4 та FC 50 000 сомони дига падарка. Ба 55 сомон мардум соҳиби X70 шид. Ба 55 сомон мардум соҳиби анамхели Cadillac GMC 100 000 доллара шид. Ба 55 сомон мардум соҳиби Cadillac Escalade шид. Диди ки ба 55 сомон мардум соҳиби чӣ чизо шидест. Ту просто 55 сомона тратит кардести. Премияи омадагие ки барои зиндагии худат риск мебарад. Ба 55 сомон соҳиби ҳам хона бишай, ҳам мошин бишай. Анем рақамои 121 21 25 ҳам WhatsApp, ҳам Душанбести, ҳам Алиф. Любой чӣ дора. Бидроин дар Telegram канали Абдуллоев ТВ подписатсия кибрад. Анами BMW M5 туда бепул падарка мешава. Ҳазор раҳмат ки қадар дастгирӣ мекунед. И хеле просмотр. Любой чизе ки ма падарка гуфтагим брат, бидон ки вай ҳатман мешава. Мара не толка тоҷики хидмат тамошо мекунед, тоҷики хидмат дастгирӣ мекунад. Мара вес SNG дастгирӣ мекунад. Ҳазор раҳмат ҳаматонда нигоҳ ки шоҳ-ҷоиза Cadillac GMC 4 таи дига BMW FC я BMW GC билет ҳаст. Билет ҳаст. Газават кунем бидурем фақат билет бигирен. Бача, ҳазор раҳмат ки қадар дастгирӣ мекунед. И хеле просмотр, и хеле чиз одамо орзу мекунанд итари просмотр, итари чира. Кадом бозира диден ки миллион просмотр бигира. И барои чӣ мегира? Барои ки мардум доверия мекунад. Барои ки мо чизи мардума ҳақ ҳалол мебарем, дар дастшон меспорем. Барои чизе ки мо бозимона дар шоҳидии мардум мезгаронем. Любой чизе ки мо ваъда мекунем меброрем метем. Шоҳ-ҷоиза Cadillac GMC 4 таи дига BMW FC я BMW GC просто I like комментария падарка. Ҳамин билет гирифта наметони браҷон. Бидро комментарияша пака бидро падилица история ки ты бая падилица бая комментария соҳиби мошин мешавӣ. Время ҳаст, возможност ҳаст, вақт ҳаст. Бидро баки истифода барама вақт. Анем рақамои 121 21 25 ҳам WhatsApp, ҳам Душанбести, ҳам Алиф. Любой чӣ дора. Фақат медонӣ чӣ кор канда кора. Ҳаракат ба пеш канда кора. Мардуми Ӯзбекистон, ҳазор раҳмат брато, гапто надонам ки барои дастгиритон любой одам айма медонӣ. Қазоқистон, Ӯзбекистон, Тоҷикистон любой кас билет мегира. Медонӣ ба чӣ хотир? Мара не толка тоҷики хидмат тамошо мекунад, тоҷики хидмат дастгирӣ мекунад. Мара вес SNG дастгирӣ мекунад. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки чизи мардума ҳамоам мебинанд, ҳамоам медонанд ки чизи мардума ҳақ ҳалол мебарам, меспорам. Шоҳ-ҷоиза мошине ки 100 000 доллар ҳатто дари Москва да хонат боша, ба анаҳо Москвара мебарам, меспорам. Фақат зиндагӣ да брат 500 рубл 55 сомон ягон каса накишта, ягон каса камбағал накарда. 55 сомон тра мо соҳиби мошин карда. Ба 55 сомон мардум соҳиби X70 шид. Ба 55 сомон мардум соҳиби анамхели Cadillac GMC 100 000 доллара шид. Ба 55 сомон мардум соҳиби Cadillac Escalade шид. Диди ки ба 55 сомон мардум соҳиби чӣ чизо шидест. Ту просто 55 сомона тратит кардести. Анами шоҳ-ҷоиза, анами Cadillac GMC 4 таи дига FC я BMW GC лай комментария падарка. Анамҷа ки Абдуллоев ТВ ра мебини, бидроин дар Telegram канали Абдуллоев ТВ подписатсия кибрад. Анами BMW M5 туда бепул падарка мешава. Любой чизе ки ма падарка гуфтагим брат, бидон ки вай ҳатман мешава. Муддати 24 соат кадом нафаре ки билет мегира болои анем Cadillac GMC 100 000 сомон падарка. Болои 4 та FC 50 000 сомони дига падарка. 300 000 сомон падарка нафаре мега ки ина бози махинаtsiya дора.